ҳолати хуб нишон медиҳад. Муҳсинҷон, биё наздиктар, биё. Шакармамад Мирмамадов, паҳлавони Тоҷикистон. Марҳабо, майдон аз Далер. Муҳсин, наздиктар, инҷа биё. Ба паҳлавони Ҷумҳурии Ӯзбекистон агар талабгор бошад, аз Тоҷикистон марҳабо. Ширин. Меҳмонони арҷманди Федератсияи Россияро ба сарзамини Ҷумҳурии Тоҷикистон хайрамақдам мегӯем. Стас ва Виталий дар ҷараёни майдондории имрӯза хуб ҳунарнамоӣ карда. Як қарсаки мову шумо ба ифтихори ташрифи Стас, паҳлавони Федератсияи Россия, ва Виталий ҳам майдони Ховалингро хеле ҷолиб карданд. Сипос ба Расул Боқиёв, як варзишгар ва як мураббии беҳамтои кишвар. Хуш омадед, қадаматон нури дида, тоҷи сар. Ва Муҳсин, паҳлавони дигари тоҷи Ӯзбекистон, талабгор бошад, марҳабо. Шоҳ ҷоизаҳо пай дар пай, уштуру мукофотҳои олӣ, боз ҷоизаҳои қимату мукофоти пулӣ хеле зиёд ҳастанд паҳлавонҳои Тоҷикистон. Одил, рав пеши Зоҳидҷон, ҳунарнамоитона давом тиҳем, бародар. Виталий бо Бадахон Қурбоналиев дар майдон аст. Ва меҳмони арҷуманд, ҳаст ягон талабгор аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон, марҳабо. Ҳам Зоҳир, ҳам Муҳсин имрӯз меҳмони мардуми Ховалинганд. Хуш омадед, бародари азиз. Кира дадахона омадан, Фирдавс ки сайчо омадад. Як ҳуҷҷат ёфт шудааст. Ҷабборов Синавбар ё Санавбар аз намояндаи Барқи Тоҷик, ҳуҷҷатотона омада аз назди кумитаи тадорукот гиред. Ман бо Муҳсин ҳунарнамоӣ мекунам. Як қанда тазан ба ҳарду бахту иқбол. Мукофотшон эълон кун. Якта уштур, як телевизор. Як қолин ду нафар писар успевать накардесад. Тез тез нависед. Боз як чизи дигар. Шутур, телевизор, қолин 2000 сомонӣ. Тамоми гӯштина мебинем ба ҳарду бахти иқбол. Ташаккур Рауф. Рауф ҷавонмарди бадахшонӣ дар майдони Ховалин мехоҳад ҷасорати майдони набарди яка ба якаро нишон диҳад. Калонкаро озодтар кунед. Оя тиллои қамар ба майдон омаданат муҳим аст, аммо Муртазо ибар нест. Ва Ҷаҳонгиру Хуршед Маҷидовҳо паҳлавонони дигари минтақа бошанд, марҳабо. Tamam bıka. Судья то бıka. Ali. Rafte zaten çıktı. Oh kira alo. Ali. Аз номи директори меҳмонхонаи Синои шаҳри Душанбе ба туҳфаҳои кумитаи тадорукоти мусобиқот 5000 сомонӣ зам гардид. Ali, кор комисси тао. Дилам баромаданаш хато буд. Ҳомид ноҳияи Восеъ. Дӯстони азиз, дар ин чорабинӣ бо шукӯҳи ҷумҳуриявӣ чемпиони бозиҳои олимпӣ Рио де Жанейро муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Дилшод Назаров ташриф доранд ва ифтихорашон ҳамаи мо шумо як кафкӯбӣ мекунем. Қадами чемпиони бозиҳои олимпӣ Дилшод Назаров ба сарзамини Ховалин хайрамақдам. Ситораи маҳбуби варзиши тоҷик, яке аз чеҳраҳои саршинос ки дар таърихи варзиши меҳан ин саҳифа бо ҳарфҳои зарин аст, Дилшод Назаров як барги сабтофаи арзанда тақдим карданд ки қадамашонро бори дигар хайрмақдам мегӯем. То ҳанӯз аз замони соҳиби истиқлолии меҳан ин дастовард ба ягон варзишгари тоҷик насиб нагардидааст. Мо ҳаққи қарсак назаданро надорем. Як кафкӯбии самимонаи шумо барои ташрифи Дилшод Назаров. Хуш омадан, шумо намунаи ифтихори миллати тоҷикед. Ташаккур. Дар майдон як ҷуфти дигар ҳунарнамоии Ҷамолиддин Абдуҷаббор аз шаҳри Кӯлоб ва Ҷумъахон аз Темурмалик дар гилеми охирин шурӯъ мешавад. Ташаккур. Ба кормандони муҳтарами ҳифзи ҳуқуқ ҷаҳони сипос. Навакак тарафи калонкаҳоро озод кардед, озодӣ дар иттилоъ ба вуҷуд омад, мардум ҳам осодтар мешунаванд. Ташаккури зиёд. Дар тантанаи имрӯзаи иди гӯштини миллии Ховалинг сармураббии мунтахаби ҷудои кишвар Муҳаммадмурод Абдураҳмонов ҳам ширкат доранд. Ташрифи меҳмони арҷмандро ҳам ба сарзамини ҳамешабаҳори Ховалинг хайрамақдам мегӯем. Рашидҷон, ки Рауфҷон, инҷо биё. Рауф Рашидбеков аз Зиёбеков аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, Муҳсин паҳлавони Ҷумҳурии Ӯзбекистон бо хилъати сабз тӯҳфаи инора Раҳмоналӣ бо ҳарфҳои заррин навистагӣ гирифтагӣ ҳаст. Ташаккур. Тӯҳфаи ҳар дуим паҳлавон Тоҷикистону Ӯзбекистон. Гилеми боло Муҳсин, Рауф, гилеми боло бачора. Ёқубҷон Боқиёв аз Ванҷ, Ҳотамбек шаҳри Душанбе. Рафиқ Сардор барои ғамхории шоистатон ҷаҳони сипос. Аввал самаровар ташаккур. Хуш омадед ба Тоҷикистони ҳамешабаҳор дар ин ҷашни бошукӯҳи ноҳияи Ховалинг. Ташрифи шумо сарфарозии мост. Боқиёва бо паҳлавон эълон кардем. Рауф, мукофоти ҳар дуи инора бин. Як телевизор 1000 сомонӣ тӯҳфаи ҳар дуин. Боқиёв Ёқуб, Ҳотамбек шаҳри Душанбе. Гилеми дигарро бин шумо. Хусрав Аламов шаҳри Ваҳдат, ки нави замак, Сайҳомид ноҳияи Восе. Тӯҳфаи ҳар дуи но. Бовар ки дар Ховалинг ин хеле тӯҳфаҳои пай дар пай ҳатто самимитарин лаҳзаҳоро ҳам аз даст надиҳед. Як телевизор, як қолин, 1000 сомонии дигар. Судья! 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 Судья тавба қил. Болои мукофоти Дадахон ва Виталий 2000 сомонии дигар барои ҳунарнамоии самимишон зам шуд. Шутур Ӯзбекистон бурдан. Бовар кун. Шутур Ӯзбекистон рафт. Ҳамин шутур ҳам чикор омад? Ай Муҳсин. Чӣ? Ӯ ҳамин савдо дорад рафт на? 20-25 ҳазор сомон ая. Роза ягон. Дадахон ҳам гӯштини хубо тоҷико бодо. Алло. Не, 15 ҳазор. Судья ин тараф суд. Судья, то Виталия! Виталий бо паҳлавони Тоҷикистон Дадахон ҳунарнамоишон натиҷабахш нашуд, мусовӣ.